салом дӯстон, ҷанги Погба ва МЮ барои шартномаи нави ӯ идома дорад. Ҳамакнун Погба ва атрофиёни ӯ аз МЮ талаб доранд ки дар як ҳафта ба ӯ беш аз 500 000 фунт музди маош пардохт намояд. Ин маблағи рекордӣ дар таърихи АПЛ хоҳад буд. Рекорди қаблиро дар ҳамин шаб рӯз Роналду дар дастони худ сахт қапидааст. Футболизи португалӣ дар як ҳафта 480 000 фунтро ба даст меорад. Чунин миқдори маблағро баъд аз андоз ва дигар фоизот тоза ба даст мегирад. Погба мегӯяд ки ман аз Роналду чӣ камӣ дорам, ба ман бештар аз Криштиано музди маош диҳед, вагарна тобистон меравам. Чунин амалҳои бозингари 28 сола бо нақшаҳои Манчестер Юнайтед баробар нестанд. Ин дар даста моҷароҳои навро ба миён овардааст ки имрӯз мо дар ин бора андешаҳои худро мегӯем. Футболи дастаӣ ба истироҳат меравад, вале рақобатҳои мунтахабҳо намегузоранд ки мо бе футбол дилгир шавем. Мунтахаби Россия барои ҷои аввал дар гурӯҳ ба Хорватия меравад. Испания дар хонаи худ Шветсияро қабул хоҳад кард. Оё испанцо метавонанд дар гурӯҳи худ ба ҷои аввал бароянд? Бо 1x метавонед тамошои рақобатҳоро бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумотот дар комментария. Ба ҳама муваффақият. моҳи августи соли ҷорӣ дастаи шаҳри Манчестер ба Погба пешниҳод кард ки музди маоши ӯро аз 290 фунт дар як ҳафта ба 400 000 фунт баланд бардоранд. Дар сурати ҷавоби рад дастаи шаҳри Манчестер омода буд ки бозингари фаронсавиро ба дастаҳои дигар ҷавоб диҳад. Гап сари он меравад ки футболбози фаронсавӣ мавсимро хеле хуб оғоз кард. Гуфта мешуд ки дастаҳои Реал Мадрид ва ПСЖ омодаанд то бозингаро аз МЮ бо нархи 50 миллион евро ба сафи худ ҷалб кунанд. Ва аммо бо сабаби чанд шубҳаву шаки Флорентина Перес ва хоҳиши харидани Мбаппе рафтани Погба ба Реал номумкин шуд. ПСЖ бошад ба ҷои Погба ба сафаш Мессиро овард ки қариб дар як ҳафта 1 миллион мегирад. ҳамчунин ба шикори Погба шере аз Италия бо номи Ювентус ҳам баромада буд, аммо бо сабаби иштиҳои баланди Погба аз андешаи худ баргашт. Дар ниҳояти кор Пол ба муддати як мавсими дигар дар Англия монд. Инам дар ҳолест ки ҳанӯз моҳи январи соли 2020 агенти бозингари фаронсавӣ Мино Раёла қайд намуд ки вақти Пол Погба дар Манчестер Юнайтед ба анҷом расидааст. моҷарои асосии инҷост ки магар МЮ метавонад чунин миқдор маблағро ба Погба пешниҳод кунад. Ин гувоҳи роҳгумии даста хоҳад буд. Футболбозе ки чунин миқдори маблағ кор мекунад, бояд ҷонашро дар майдон гузошта дар ҳамаи бозиҳо аз ибтидо то имтиҳо дар майдон мушад. Погба бозингари хоҳиш аст, агар хоҳад бозӣ мекунад, агар на, пас дар он бозӣ футболбози 28 соларо ба микроскопам пайдо кардан душвор аст. чунон менамояд ки ҳама ин амалҳои Погба ба хотири рафтан ба Реал мебошад. шиками гӯшнаи бозингари фаронсавиро танҳо дар Мадрид сер карда метавонанд. гап сари 250 миллион еврои ҷамъкардаи Перес барои харид кардани Мбаппе меравад. онҳо дар хазинаи Реал пинҳонанд. Погба бошад ба онҳо чашм духтааст. ягона чизе ки Погбаро метавонад дар Англия нигоҳ дорад, ин шартномаи аз ҳама ғавз дар таърихи премер-лигаи Англия хоҳад буд. ӯ 28 сол дорад ва то 35 солагиаш дар майдон корҳои аблаҳонаро аз қабили тубро бефоида ба ину он тараф задан, дар гирдаш чанд нафарро ҷамъ кардан ва техникаи баландашро собит намудан идома медиҳад. ба ҳамин маънӣ яке аз легендаҳои МЮ Пол Сколс ҳам номи худро дар даста тасвир кард ки мо ҳам ба ин розӣ ҳастем. агенти бозингари 28 сола Мино Раёла ишора кард ки Пол як маротиба метавонист ба Мадрид равад, аммо МЮ иҷозат надод. акнун ба ҳам омаданашон ба ҳақиқат хеле наздик аст. дар Мадрид тобистони соли 2022 таҳаввулоти ҷиддӣ дар назаранд. Перес мехоҳад пеш аз ҳама Мбаппе ва Эрлинг Холландро ба Мадрид биёрад. Погба танҳо ҷузъи кӯчаке дар нақшаҳои глобалии Реал мебошад. агар ба сафи Реал гузарад, нағз нагузарад, ҳеҷ кас ашки ғам барои ӯ намерезонад. бозингари мисрӣ Муҳаммад Салоҳ аз рӯи фарзияи Ассотсиатсияи футболбозони профессионалии Англия моҳи дуввум пайопай унвони беҳтарин бозингари моҳро соҳиб мешавад. шоҳи Миср моҳи сентябр ҳам аз рӯи фарзияи ин ассотсиатсия беҳтарин бозингар эътироф гардид. инам дар ҳолест ки моҳи сентябр премер-лига ҷоизаи беҳтарин футболбози моҳро ба Салоҳ надоданд. 2 моҳ қабл ҳамлагари португалӣ Манчестер Юнайтед Криштиано Роналдо ин ҷоизаро соҳиб гардид. аслан агар моҳи сентябр ва натиҷаҳои ин ду футболбозро қиёс кунем, вингери Ливерпул бозии беҳтар нишон дод. ӯ дар ҳамаи бозиҳои ширкаткардааш амали натиҷаоварро ба номаш муҳр зад. голҳои ӯ ва асисҳояш ба ҷои ӯ гап мезаданд. Роналдо новобаста ба бозии навқадар бадаш дар моҳи сентябр баробар бо Салоҳ ҳунарнамоӣ накарда буд. бо эҳтимоли зиёд футболбози Ливерпул ҷоизаи беҳтарин футбол
футболбози моҳи октябрро аз ҷониби премер лига ҳам мегирад. моҳи гузашта Салоҳ 5 гол зада 4 ассистро ба номаш ихтисос дод. Хави баъд аз таъин шудан ба симати сармураббии дастаи Барселона дар талоши ҷалби футболбозон барои дастааш мешавад. Мутахассиси каталонӣ дар дохили даста аллакай чанд тағйиротро ворид намуд ки бештар ба тартибу интизом рабт дорад. Тибқи хабарҳо роҳбарияти Барса ба Хави дар равзанаи хариду фурӯши зимистона 10 миллион евро хоҳад дод. Дар бозори муосир бо чунин маблағ як халта орд ва 2 килограмм картошка мешаваду халос. Инам дар ҳолест ки Хави ба даста Дани Олмо ва Ферран Торресро даъват карданест. Агар ба Ман-Сити барои харидории бозингари испанӣ 10 миллион пешниҳод кунанд, ҳама дар даста аз ханда мурғалтон мешаванд. Гуфти гапҳо мисли кирмилои хӯрак аз хандан канда нашаванд бо. Овардани Торрес ба Каталония андак душвор мешавад, новобаста аз он ки дар мавсими ҷорӣ бозингари мазкур танҳо аз ҳайати захиравӣ ба майдон ворид шавадам, Пеп ба футболбози 21 сола бовар дорад. Ӯро бо мақсадҳои бузург ва тӯлонӣ ба Манчестер овард. Дани Олмо бошад бо эҳтимоли зиёд дер ё зуд дар Барса бозӣ хоҳад кард. Ҳатто имконият аст ки дар фасли зимистонаи трансферӣ дастпарвари Ла Масия ба Каталония баргардад. Агар Барса ӯро нахарадам, ба таври иҷора бо ҳуқуқи баъдам пурра ба даст овардани ӯ каталониҳо кӯшиши гирифтани Олморо хоҳанд кард. Сармураббии дастаи Тоттенхем Антонио Конте аз имконияти истифодаи Эден Азар даст кашид. Мулкдори дондониҳо Даниел Леви омода буд ки футболбози белгитабурро зимистон харидорӣ кунад ва аммо Конте ишора кардааст ки ба ӯ футболбозе мисли Азар дар кор нест. Мутахассиси итолиёвӣ Азарро бо кору фаъолияти якҷояшон дар дастаи Челси мешиносад. ба пиндошти Конте ба Азар шадидият ва меҳнатдӯстӣ намерасад. Гузашта аз ин, Антонио аз роҳбарияти даста хоҳиш кардааст ки Гарет Белро ба Лондон баргардонанд. Шояд Конте тавонад дили Белро аз голф хунуку ба футбол дигарбора гарм кунад. Ҳарду бозингар дар мавсими ҷорӣ натиҷаҳои бад доранд. Азар танҳо як ассист дошта, Бел ба задани як гол мушарраф шудааст. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.